Та худ якҷо омадӣ? Москва якҷо омада, кай Москва? Инамиҷо омада. Ага, якамон дута телефони Samsung Galaxy A16, память кадом память? 8 ба 56 гирифтагиян. Инами яко ҳамашон телефон гирифтасан, худо хоҳад. Не, чехол, стекло, блок ҳамаш туғри мекунем, плюси бояд ҳайга подарка. Наушник битамака ё повербанк? Ёра бешу мезана. Я тая стекло, я тая чехол подарка. Нака аз нағз истифода кунӣ. Нархо чӣ хеле, ака? Соз ки боша, ака, рӯзои нағз истифода кунӣ. Ин Samsung A16, короче, экранаш 90 герц кор мекунад, дар ин комплекша фақат кабел Type-C ба Type-C мешавад. Метавонем ки заказ кунем, доставка любой шаҳри Россия, любой шаҳр, ноҳияи Тоҷикистон дорем. Метавонем ки алоқа кунем номерои болои экрандагида ва доставкаотона мо қабул кунем. Ин ака, нарх наво чӣ хеле, брат? Инҷа, ака, хуби? И ака якум бор шуда, чандум бор омадаси, ака? Якум борай? Ба худо, ҳами сая одам дига айдам, ранги хел буд. Нарх наво чӣ хеле, ака? 100% қимат ё арзон? Охи, гап нест, ака, ҷо наза истифода кунем. Салому алайкум.